ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. имрӯз метавонам хурсанд кунам онҳоеро ки телефон бо функсияи беҳтарин ва бо қувватро то нархи 10,000 мекофтанд. инчунин онҳое ки телефон бо батарии хело боқувват 10,000 мАч-ро ҷустуҷӯ доштанд. видеои имрӯзаи мо маҳз барои шумо. дар назди ман ҳоло ду модели нави 2020 аз компанияи Huawei меистад. боварӣ дорам функсия ва параметрҳои ин телефон баробар аст ба телефонҳои хело қимат. хуб биёед гапро дароз накарда ин телефонҳоро кушода дар бораш ба шумо маълумот медиҳам. баъдан дар бораи телефони 10,000 мАч низ маълумот хоҳам дод. ногуфта намонад ки ширкати роҳнамо ба ин вазъияти мушкил нигоҳ накарда дар Москва ва гирду атрофи он телефонҳоро то хона дастсафка мекунад. инчунин ба дигар шаҳри вилояту пясёлкаи Федератсияи Россия низ дастсафка дорем. интихоби телефон дар ширкати роҳнамо хело калон аст. Huawei, Samsung, Honor, Redmi ва ғайраҳо. қариб ки ҳама телефонҳое ки серхаридор аст дар ширкати роҳнамо бо нархҳои арзон дастрас мегардад. касоне ки телефон хариданд марҳамат ба ин рақамҳо занг занед, заказ кунед. хуб дӯстони азиз, биёед мекушем ин телефонҳоро мебинем ки чӣ функсияи хуб ва дар дохилаш чӣ доштааст. хуб мекушем телефонро. Huawei Y6s ё ин ки U6s яке аз телефонҳои дастрас дар соли 2020. ин телефон ҳамагӣ ду ранг дорад, сиёҳ ва кабуд. ман ранги кабудашро интихоб кардам, камтар рӯшан менамояд. плюси калони ин телефон функсияи NFC дорад. бемушкилӣ метавонед дар мағозаҳо пули харидро бо телефон супоред. ин албатта хуб аст, чунки то нархи 10,000 ёфтани чунин телефонҳо хеле душвор аст. оперативни памят 3 ГБ, памяти худи телефон 64 ГБ. ҷустуҷӯ карда бинед ки боз дар куҷо дар ин нархи арзон телефони 64 ГБ бо NFC-ро пайдо мекунед. инчунин отпечатки палец низ доштааст. дар экран ҳатто заводской ламинат низ часпонда шудааст. хуб мегузарем ба пушти телефон. қисми болояш глианови пластик, а қисми поён бошад матови пластик. дар комплектасияш зарядник ва скрепка барои гирифтани сим-карта. боз як плюси дигараш дар он аст ки ҳам ду сим-карта плюс карта памят низ мондан мумкин аст. батареяи телефон 3020 мАч аст ки боварӣ дорам аз сар то бегоҳ бояд барад. хуб телефонро мегиронем. бори аввал мебинам ки телефони нав инқадар тез гирон мешавад. телефон аҷоиб таби дил кор мекунад. фикр мекунам гӯё телефони қиматро истифода дорам. чихеле мебинед намуди телефон базеб аст. дар қафояш як камера 13 мегапиксел. хуб биёед качествои камераро тафтиш карда мебинем. ина коробкаи телефонро раст мегирем, наздик мекунем. бинед ки ҳарфҳои худро нақс хонда мешавад. дар ҳақиқат качествои хуб доштааст. фронталная камера 8 мегапиксел. хулоса ин телефон барои YouTube тамошо кардан, имо, WhatsApp, Instagram истифода кардан хеле хуб аст. нархаш ҳамагӣ 9500 рубл. касоне ки хариданд метавонед ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. хуб мегузарем ба телефони дигар. Honor 9s. телефон 32 ГБ памят, мощни ва 7-ядерни процессор, ду сим-карта плюс карта памят гузоштан мумкин аст. дар пушти телефон як камера, виспишка, микрофон насб шудааст. лекин дар намуд телефон гӯё камераи зиёд дошта бошад. бистри заряд поддерживад мекунад. хуб дар комплектасияш кабел, вилка ва скрепка барои сим-карта. инро бинед, ҳатто ламинати экран ҳам доштааст. дар ин телефони арзон рости инро интизор ҳам набудам. ин телефон без сервиси Google яъне Play Market надорад. ҳамаи программаро метавонед аз App Gallery аз магазини худи Honor скачат кунед. камераи асосӣ 8 мегапиксел, фронталная камера бошад 5 мегапиксел. Androidаш 10. фикр мекунам ин якумин телефони арзон бо чунин андроиди баланд. бисёриҳо телефонҳои хеле гарон доранд, лекин андроидаш чунин нест. аз сабаби он ки оперативни памят 2 ГБ аст, тавсия медиҳам ки баъзе программаҳои нолозимиро удалит кунед. масалан Яндекс Зен, Сбербанк,
худи Яндекс, Юла, албатта агар лозим набошад, лекин программаи худи Honor, Huawei инҳоро удалид накунед. барои гирифтани программаҳо ҳатман ба App Gallery регистратсия кардан лозим. нархи телефон ҳамагӣ 7100 рубл меистад. Alcatel WP2 телефони мустаҳкам ҳимояшуда аз об ва зарба, яъне удар. батареяи телефон 10000 мАч аст. телефон дар дохили об давоми 30 дақиқа бояд тоқат кунад. аз баландии 1-2 метр ғалтидан ҳам тобовар аст. ин телефонро ҳамчун повербенк истифода кардан мумкин аст, яъне дигар телефонро заряд медиҳад. дар комплектатсияш скрепка барои гирифтани сим-карта, вилка бистри заряд ва 3 кабел USB, кабел OTG ва переходник барои наушник пайваст кардан, чунки алоҳида ҷой барои наушник надорад. телефон давоми 3 соат аз заряд пур мешавад. агар телефонро дар яркости баланд гузошта YouTube тамошо кунем, хомӯш накарда 15 соат мебарад. дар телефон отпечатки палец инчунин функсияи NFC вуҷуд дорад. протсессори телефон Mediatek MT6750 ки барои бозиҳои вазнин мувофиқ аст. экран оинаи Gorilla Glass 5 ки ин хеле боқувват аст. боз дар 4 кунҷи экран монанди болт оҳанчаҳои хурд насб шудааст ки экранро ҳангоми ғалтидан ҳимоя мекунад. Alcatel WP2 бо болтҳои зиёд сахт ва мустаҳкам маҳкам шудааст. дар қафояш 2 камера ҳаст, 16 мегапиксел ба 2. фронталная камера бошад 8 мегапиксел. ҳангоми суҳбат бо телефон метавонед ин кнопкаро пахш карда ҳатто зангҳоро сабт кунед. памяти телефон 64 ГБ, оперативни памят 4 ГБ. соли барориши телефон 2018, лекин ҳама функсия ва параметриҳояш аз телефонҳои насли имрӯза ягон камӣ надорад. нархи телефон дар AliExpress 17769 рубл. дар мо бошад 17700. агар хариданӣ бошед ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. боз ҳаст ба ин телефон монанд каме қиматтар. инаш бошад каме арзонтар. хуб дӯстон азиз, ин бу якчанд маълумоте ки оиди телефонҳо пешкаш шумо намудам. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед то онҳо низ огаҳ бошанд. ба канал обуна шавед ва лайкро ҳам фаромӯш накунед. хайр. می‌بینیم که چگونه تلفن است Redmi Note 8 Pro 6 با 64 6 با 128. خب دوستان عزیز، مثل همیشه Redmi کمپانی Xiaomi Redmi با ما چخول روان میکند. مثل همیشه بیا زودتر من شده به شما نشون بدهم تلفن بهترین رو که بسیار رنگ زیبا است. خواهش میکنیم که کامera رو نزدیک آورده رنگش رو با بچه‌ها نشون بدهید. یک تا دو تا سه تا کامراش در اینجا است و یک کامera دیگه دل از پرش است و دوینه ویسپیشکا. اینجا باشد اتپیچت که پلیس جایگیر شده است و چه در اینجا ما میخونیم آی سوپر کامera است. این یک رژیم است برای سیومکا کردن. بسیار رژیمی این در فقط همین Redmi Note 8 Pro جایگیر کرده شدگی است. 64 مگاپیکسل. اکران باشد 653 هست و پروسسورش یکی از بهترین پروسسورهایی که خیلی G90T میگویند، یعنی که производительностью بهت با قوت است، یعنی که زودکوریش و سیستمش жидкого охлаждения دارد، یعنی که خود رو خنک میکند وقتی که ما او رو نگروزکا میتیم. مثلا بعضی بچه‌ها هستند که بازی‌های آنلاین بازی میکنند، در اونجا کاماند اکرا هست، بسیاری ها هستند و کارتینکا изображение زیاد هست، حرکت ها تیز هستند، هم اینترنت скорости баланд در کار میشود، هم پروسسور اپراتивní память کار میکند و تلفن البته که جوش میشود و این سیستم های самоохлаждение دارد، یعنی که خود رو سالقین میکردگی، یعنی که پروسسور رو و اکومولاتورش از همه چیزی اساسیش 4500 میلی آمپر چاس میباشد. خب دوستان عزیز، این بود معلوماتی درباره Redmi Note 8 Pro. حالا میکشیم با شما درباره این تلفن نو A51 معلومات میتیم. کورپوس تلفن از پلاستیک، اکران سوپر AMOLED دیاگونال باشد، 6.5 دیوم فول HD پلوس.
процессораш Exynos 9611 процессори A50 он қадар бартарии калон ҳам надорад, танҳо 4 камераро поддерживад мекунад. Фронтали камера 32 мегапиксел, кругли базе будааст, полный экран, яъне дар камтарак пасти экран ҷойгир аст. ин Redmi 8A ҳаст. Redmi 8A-ро бисёрҳо бо Redmi 8 путад мекунанд. ин аз ин фарқ дорад. Инаш якто камера, инаш дуто камера. Батареяш 5000 мАч аст, барои инаш чихол надорад, инаш дорад. Аз ҳамин хотир инаш 32 гигабайт, инаш 64 гигабайт ва нархҳояшам фарқ мекунад. Redmi Note 8 ранги кабуд, 4 камера дорад. дар бораи батареяш 4000 мАч, мощни батарея, бистри заряд поддерживад мекунад. Процессорро бошад Qualcomm Snapdragon 665, яъне бозиҳои онлайнро поддержка мекунад. монанди бозиҳои PUBG, Tank, бозиҳое ки онлайн ҳозир бачаҳои мо аксарияташ ҳамин бозиро бозӣ мекунанд, дар интернет қариб ки ҷаҳон ин бозиҳоро бозӣ мекунад, ин ҳамон бозиҳоро поддерживад мекунад.